ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони хушхабар, касоне ки бор равон кардан мехоҳед, марҳамат ба ширкати бародармон, яъне ки акаи Парвиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, борҳоятон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунанд, ба тамом ҷои Тоҷикистон равон мекунанд ва махсусан ба вилояти Хатлон ва вилояти Суғд, яъне ки ба ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз роҳ мекунад. шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакен, Душанбе, Кӯллоб, Бохта, Калохозобод, Ҷиликол, шаҳри Гар, яъне ки ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунад. марҳамат муроҷиат кунед. ширкати акаи Парвиз дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, Насим Теҷа дар ютуби тоҷик боз имрӯз баромад кардесан. анаки хонаҳои фурӯшӣ арзон имрӯз реклама кардем. якмин хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш, Совхози Правда, гуфтагия деҳаи Баракат. дӯстони азиз, яъне ки дар хонаи Временка дохтагия, яъне ки пастак барак мегӯянд бардор, 28 сотиқ замина, 4 хонаи дигара фундаменташ рехтагия. дӯстони азиз, замин дастсарошни фурӯшия нақша 130 000 сомон мега. дар наздикии ҳамин хона мактаб, магазин, больница ҳастай. оби светам гуфтагия ки дӯстони азиз дорад. номери ватсаби соҳибхона мондагия рақамҳо барои тамос 944 64 72 қади метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, гуфтагия ки деҳаи Озодӣ занон бародаро. 3 дар хонаҳай 2/6 сотиқ замина бародаро. дар наздикии хонашон мактаб, магазин, больница ҳамихисо, яъне ки ҳастай. дӯстони азиз, хоб оби свет ҳам гуфтагия ки дорад. нархи хона 320 000 сомон мега, яъне ки ба доллар қади 30 000 доллар қатӣ мега. иншоалло ки аз номи сомонаи мо гап занед. муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, номерҳои ватсаби соҳибхона ва номерҳои дасти мондагия, марҳамат касоне ки аз ноҳияи Сино хонахар бошед, ба ҳамин аппарат метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки ҷамоати Лоҳур, кӯчаи Тайланд, гуфтагия. 3 дар хона бардор дохтагия, яъне ки коробка гуфтагия, бо смемудо бардоштагӣ, криша часпондагӣ нестай. 6 сотиқи дигар замина бардоро. банияи дарунӣ дорад, калидор ҳам дорад. дӯстони азиз, нархи амира, яъне ки коробка, яъне ки ҳамин хона, дӯстони азиз, 80 000 сомон мега. касоне ки агар аз номи канали мо гап занед, муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат дӯстон, касоне ки агар аз ноҳияи Рӯдакӣ замини хар бошед, 8 сотиқ замина, 3 дар хонаи дигара, яъне ки боз бардоштагия, хонаи нимтайёр бо нархи 80 000 сомонӣ. рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагия, марҳамат метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, гуфтагия бардоро. 4 дар хонаи, яъне ки фасони хушрӯ дохтагия ва 8 сотиқ замина. дӯстони азиз, оби светам гуфтагия ки дорад. ва яъне ки дӯстон, дар наздикии хонашон мактабу магазинам ҳаста. ина даруни хона тамошо кунед, чӣ қадр хонаи беҳтарина. нарша 330 000 сомон мега. дар ноҳияи Данғара, оби свет мушкилӣ гуфтагия ки надорад. хоб дӯстони азиз, агар яъне ки касоне ки гуфт ҳамин хонаро бихара, яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ, парда, дита қолин, телевизор, яъне ки боз деталия канцелярия, хулоса ҳамин хеле чиз дӯстони азиз дар ҳамин хона меистад. касоне ки агар бихараш
330,000 сомонӣ яхдона мошина ҷумаши амёра, яъне ки дӯстони азиз падарка гуфтагиай. номерои ватсаби соҳибхона 903 11 24 24 қадар метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастаи бо нархи арзон, яъне ки дӯстони азиз коробка мебошад. Нотамом дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарафшонда мебошад. Духонага квартира бордоро дар 16 этаж мебошад ва масоҳати хона гуфтагӣ ки 60 метри квадрати метр гуфтагӣ. Нарша бордоро 160,000 сомонӣ мега. Марҳамат, номерҳош мондагӣ 900 яъне ки 92 05 87 қадар метавонед дар тамос доред ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Боз гуфтагӯе ки камтара килгарам арзонам мешавад. Марҳамат дӯстон, тариқи WhatsApp занг бизанед. дӯстони азиз, ҳама каса созони хубин, касоне ки ҳаминҷаро бишноса ҳатман дар комментария бинависед. Шербачо иҷара бозори Балх меган, яъне ки ноҳияи Сино бозори Балхда. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо якта хонаи фурӯшӣ ҳастаи хонаи фурӯшӣ 3 этажа. бо диққат шербачо гӯш кунен, яъне ки абзори хубаш мекунем. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи яъне ки дар ноҳияи Сино бозори Балх, кӯчаи Конститутсия гуфтагия бодро. обши дӯстони азиз бигем 14 дар хона ҳай. 14 сотиқ замин дар якум этаж, 4 дар хона, якта ҳамом, дута ҳоҷатхона дорад ва кухня ҳам дорад. яъне ки дӯстони азиз ҳамом, ҳоҷатхона, кухняш ҳамаш даруниянд. хоб дар дуюм этаж дӯстони азиз 5 дар хона ҳай, кухни, ҳамом, дута дига ҳоҷатхона дорад. аз берун ба сӯи подвал 2 то даромадгоҳ дорад. 1 то даромадгоҳ ба сӯи болохона дар наздикӣ аш, яъне ки бозори Балхай, мактаб, магазин, масҷид, садик, обусфеди 24 соата ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам. боз беғайр аз ин 3 этаж 4 дар хонаи дигар бо ҳамоми дарунӣ дорад гуфтагиай дӯстони азиз. хоб шербачо маълумот хуб гӯш кардем, яъне ки дар ҷои беҳтарин 4 тарафи хона маҳкам. нигоҳ кунед ки яъне ки хона ба тамоми шароитошай. фақат медорои зиндагӣ мекунед. дар хеле ҷо дӯстони азиз, яъне ки 3 та 4 та аккаунт додар боша биё ин хонаро бихарад, яъне ки боз беҳтарин мешавад. 3 этажа бигем мешавад бодро. 3 этажа ҳай, мана подвал ҳам дорад. хоб дӯстони азиз, нархи хонара $370,000 мега. касоне ки агар бихараш гуфтагие ки камтара кам иншоалло ки савдо дорад. хоб бодро 6 яъне ки 7 дақиқаи камера кардага якамон. бо диққат тамошо кунем. мо амин 3 дақиқа гап мезанем. маълумотша бо диққат тамошо кунед. касоне ки агар маъқултон шуда бошад, рафта метавонед харидориш бикунед. дӯстони азиз, дӯстони азиз, 7 июли мо ана хонаи фурӯшӣ аст. як хонаи арзон аст дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калғозобод, тарафҳои Пятилетка гуфтагӣ бодро. 3 дар хонаҳай, 8 сотиқ замина, яъне ки гуфтагӣ аз райони Балхӣ, аз райони Калғозобод 4 километр дур мебошад ҳамин хона. ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз ҳамаш 100%анд. ана 3 дар хона гуфтагӣ 8 сотиқ замина. нархи хонаро 148,000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб ҳам дорад. касоне ки агар аз номи сомонаимон аз синдаҷи салом расонад, муомилаи хуб ҳам дорад гуфтагӣ дӯстони азиз. хоб свет ҳам гуфтагӣ кашидагӣ ҳастад. номерҳои WhatsApp-и соҳибхона 38 11 19 64 қадар метавонед дар тамос боред. хоб дӯстони азиз, ҳатман дар канал подписатсия кунед. аз куҷоки хона дар кортунай дар комментария бинависед, ба шумо кофта ёфта пешниҳод мекунем. касоне ки дӯстон хар кани боша, ба ҳамин акара илтимос мекунем ҳатман дар рӯзи ҷумъа харихтона яъне ки бигзорен. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартирахар бошед, марҳамат, квартираи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе назди мебели Озу, яъне ки 33 микрорайон гуфтагӣ бодро. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад дӯстони азиз, яъне ки ами дом хилиш на этажай. масоҳати квартира дӯстони азиз 41 квадрати метрай. оби свет постоянни гуфтагӣ ки ҳастед дар наздики
квартира ҳамаи чӣ дорад, мактаб, магазин, масҷид ҳамаи чӣ дорад. Нақшаш 330,000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомилаи хубам дорад. Дӯстони азиз, марҳамат кинед, касоне ки квартирахар бошед, дар номерҳои 3919 қади номери WhatsApp дорад ва номерҳои 0005 номери дастиҳай. марҳамат шербачо занг бизанед ва аз номери сомонаи мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин квартираи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино ва маҳаллаи Хуҷандиён гуфтагиай. хоб дӯстони азиз, хонагар квартира дар 9 этаж мебошад ва ин дом худаш доми 10 этажаи. дӯстони азиз, хоб масоҳати квартира гуфтагиай дӯстони азиз ки 49 метри квадрати метра, яъне ки нақша 480,000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомила ҳам дорад, обу свет ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Сино квартирахар бошед, барои зиндагӣ кардан тайёра кӯхони баъни ҳоҷатхона ҳамаи чӣ дорад. ва номерҳои WhatsApp, номерҳои дастӣ соҳибхона мондагиҳо марҳамат кинед, занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, боз як туга ҳаста квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яъне ки назди мебели Озу. хоб 33 микрорайони дӯстони азиз, як хонагар квартира дар 2 этаж мебошад ва дом худи дӯстони азиз 9 этажаҳай. масоҳати хонаро гуфтагиай ки 45 квадрати метрай, обу светам ҳастай. дӯстони азиз, нархи квартира 370,000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартирахар бошед, назди мебели Озу гуфтагиай, яъне ки сентри Душанбе биродаро. 370 бо саводо мешавад. марҳамат, тариқи номерҳои WhatsApp-шон муроҷиат кунед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. бародарои мусалмон, бародарои худоҷӯ, бародарои ғариб, худованд нигаҳбонтон бошад. мо муроҷиат мекунем нисбати як хонаи нотамом ки ният дорем ба ҳамаи бачакҳоро хонаро бисозем. худо баракат тонта бародаро. касе чизе метавонад барои як хонаи нотамоми мо ки дар навор иншоалло мо мебонем бибинем, мақсад ки ба мо кӯмак кунед ки бобои он хонаро мо бишонем то сарбиёра, то ҳамаи хизматиёра. иншоалло худованд ҳар ҷотон метавонад иншоалло баракати дини дунёвиро насибтон мегардонад. мо ҳамин хонае ки дорем 6 фарзанд қатъиян 2 бачаҳо мо зиндагӣ мекунем ози айни замон. мақсад ки бародаро касе чизе ки хайр мекунад холи саридо хайр кунем, аз барои худо бошад. наметавонад касе фақат дуогӯ бошем дар ҳаққи фарзандои мо. иншоалло худо баракати дини дунёвиро насибтон мегардонад. ба мо пулам муҳим нест. касе метавонад як тахта, як шпира, як километр чизе ки аз дил мебирояд, чизе ки ҳиммат мекунем, моро дастгирӣ кунед. натоненам худо нигаҳбонтон бошад. алло баракатонта. мо карта дорем, картаи Душанбеситӣ ки рақамҳои телефони мо пайваст шудагиай 287 10 05 62 ба фамилияи худам, номи худам Садбоев Диловар пайвастай. мақсад ки бародаро хайр кардан наметавонем, дуогӯ бошем фақат дар ҳаққи ин фарзандои мо. яке агар боша бо бародаро барои як хонае ки мо тамом накардаем, пӯш накардаем, моро дастгирӣ кунем. иншоалло худованд аҷру савобтон мерасонад. иншоалло боқӣ худо нигаҳбонтон бошад. алло баракати дини дунёвиро насибтон мегардонад. омин гугӯ бошам.